мақомоти милитсияи вилояти Суғд ҷиҳати пешгирӣ аз ҳолатҳои талбандагӣ ва оварагардӣ тасмим гирифтааст аз 19 то 29 апрел дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят амалиёти талбанда гузаронад. натиҷаи амалиёт нишон медиҳад, ки баъзе аз афроди солим ва қобилияти меҳнатӣ дошта шуғли садақаҷӯиро ихтиёр карданд. гузориши навбатӣ аз рафти ҳамин гуна чорабинӣ дар шаҳри Хуҷанд маълумот медиҳад. садақаҷӯиву гадоӣ ҳарчанд падидаи нав нест, аммо гаштугузори нафарони майли талбандагӣ дошта дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ба мисли бозору роҳравҳои серодам ҳарчанд ҳолати нороҳаткунандаи одатшуда бошад ҳам, имрӯзҳо шакли нави талбандагӣ, саҳнидари даромад ва гирду атрофи марказҳои савдоро ҳатман аз ду зиёдтар шахс дидан мумкин аст, ки бо вонамуд кардани фақиру бечора ба гадоӣ машғуланд. ин навбат дар доираи амалиёти шартии талбанда кормандони шӯъбаи огоҳонии пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва зершӯъбаи он дар шаҳри Хуҷанд маҳз дар ҳудуди марказҳои савдо ва мағозаҳои бузурги маркази маъмурии вилоят корбарӣ намуданд. дар баробари афроди ҷугитабор ва нафарони дар ҳақиқат маъюбу нуқси ҷисмонӣ дошта, талбандаҳо аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ аз ҷумла шаҳру ноҳияҳои Панҷакенту Хуҷанд ва Бобоҷон Ғафурову Ашт муайян шуданд, ки новбаста аз солимиву бардамӣ ва дорои қобилияти меҳнат будан рӯзгори муфтхӯронаро пеш мебаранд. ба иттилои масъулини қабулгоҳ, тақсимгоҳ барои гадоён ва шахсони оворагарди дошташудаи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, ки дар самти пешгирӣ аз зуҳуроти мазкур таҷрибаи амалӣ ва вобаста ба шахсияти талбандаҳо маълумот доранд, баъзе аз онҳо аллакай собиқаи чандинсола дошта, ҳарчанд дар зиндагӣ муҳтоҷу дармонда нестанд, ҷуз ҳамин кор майл ба дигар амал надоранд. раҳму дилсӯзии мардуми хайрхоҳ барои зиёд шудани шахсони садақаталаб мусоидат кардааст, дар ҳоле ки аксарият тану ҷисми солим дошта метавонанд ба корҳои фоиданоки ҷамъиятӣ машғул шаванд. мақомоти милитсияи вилояти Суғд тасмим гирифтааст аз 19 то 29 апрел дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят амалиёти талбанда гузаронад. ҳадафи чорабинии мақсаднок пешгирӣ аз шуғли номуносиби талбандагӣ ва оварагардӣ гуфта мешавад.